рӯзи панҷшанбе дар музоядаи шаҳри ланарки шотландия барае ба қимати 367,5 ҳазор фунт стерлинг ва ё 492,500 доллар ба фурӯш рафт. нархи ибтидоии ин барраи зоти тексел 10,000 фунт стерлинг буд. номи ин барраи шашмоҳа Double Diamond, яъне алмоси дутарафа аст. ӯ дар як фермаи канори шаҳри Манчестер парвариш шудааст. ташкилкунандагони музояда мегӯянд, одатан нархи барра аз 100,000 фунт стерлинг боло намеравад. гӯсфанди тексел аслан аз ҷазираи ҳамноми Тексели Ҳолланд баромадааст. мушакҳои ин зоти гӯсфанд рушд намуда, гӯшташон яке аз беҳтарин арзёбӣ мешавад. дар британия гӯсфанди тексел серхаридор аст, зеро зимистони сарди Шотландияро бидуни мушкил пуштисар мекунад.